ассалому алайкум мухлисои канали Саудоти Ҷама каса бардури азиз хелен созаи хубаи саломатиётон хубаи настренотон созаи худованд соз бошем бардури азиз ва навори имрӯзара гӯш кунед. Дар имрӯза мо бардури азиз мошини Opel Vectra ҳастай, грузовой Daewoo Damas ҳастай, як бародада ана замин ё хонаи кредит дар кора ки ҷо мисол дар кора шадан видео гап мезанам. Дачаи фурӯшӣ ҳастай дар шаҳри Ваҳдат, хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Файзобод, ноҳияи Данғара, шаҳри Бохтар ва ду хонаи заминӣ дига ҳастай дар шаҳри Ваҳдат. Квартираҳои аз он ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Турсунзода ва шаҳри Бохтар, яъне ки Қирған. Қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминии 50,000 сомон ва як комната квартираи 125,000 сомон ай ва дигар чизои арзон амроӣ кардаган видео имрӯзара ба қизиқ то охириша тамошо кунед. Хулосаи видео ранги ҳамин шоколади Snickers ба маззае да. ҳама чиз ҳастай хулоса. Касе замин хона квартира дошта бошед дар номерои WhatsApp бинависед, ман реклама мекунам. Лайкҳоро фаромӯш накунед, касе дар канали мо меҳмонед подписатсия кунед. Мерим аку суста. салому алайкум бародаро, апа хуарам ками мадуред телефони бақват гирифтаги бародаро, бародаро ғариб агар шумо бихаред дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чизо YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписатсия кунед, лайкҳоро бизанем бародаро. Ай пеш бем бародаро, алиши болишум ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо даставка бесплатно лабоҷо 28 шаҳр на вилоят хатм ашотимо бародаро даставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкҳоро бизанед, видеои нав мекунем шумо дамя номеромо 907 89 18 18 бародаро 300 сомон мехаред, 400 сомон мехаред, любой хел телефон бародаро дорим. Лайкҳоро бизанед, видеои нав мекунем бародаро шумо дамя бародаро ки кадои мақсад TikTok дорен, YouTube надорен, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе, YouTube да телефон тиҷе тоҷиқа бизанед бародаро, тоҷиқа бизанед, YouTube да канал дорум. Телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро, лайк шапак не тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пешакас мо телефон хариби бардар дар пана ихда боши. бардури азиз аки бачаи ачкидор навора сар мекуна ба қизиқи сегӯшки якум квартираи арзона гап мезанем, квартираи беҳтаринай ва нархшам зурайда хулоса. Квартира десем бардури азиз қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки пештара номаш Ленинский район, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, радиостансия мегуфтиянаш. Сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 74 квадратни метр, ремонти хона 100% бардури азиз, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. Овсвич мега ҳаст ҳуҷҷатош 100%, нархиш 290,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. агар мошинои 2011 боло боша, болои суман битен мешава. ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам алиш мекадай. Бо квартираҳои фурӯшӣ доре мега дар доми да мисол барамбидагиш. мақсад анаи квартирара дора, бо дига хел квартираам дора. фақат бардури азиз шумо занг зада мисол маълумоти бештара, маълумоти пратара мегирен. адрес ноҳияи Рӯдакӣ бардури азиз хеле ки гуфтам, мошинои 2011 агар дошта бошен, мошинои мисол фасони хусу 2011 дошта бошен, болои сум битен, ана соҳиби квартирашен. али шам мекуна ба квартира дар шаҳри Душанбе ва шаҳри Бохтар бардури азиз, и квартира дар ноҳияи Рӯдакӣ ай. хулоса хеле гуфтам бардури азиз, номерои телефонаш аст, занг зада мисол ё алиш кунен ё ҳами квартирара бихарен. бо дар ана доми барамдагишам квартираи фасон дора ҳамяка. сони азиз хеле ки овозо гирифтагӣ метавад чи хеле аку комментара даб нависен овозои ма чи хеле бардури азизам дачаи фасонай нехи касе ки аз шаҳри Ваҳдат тарафи ромид дача харен ина тавсиятон метам бовар ки нархиш зурай ва соҳиби ҳами акада мисол ҳами соҳиби дачада срочни пул дар кор будай, срочни пулуш дар корай. бо диққат гӯш кунем бардури азизам. срочна дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар раи ромид, лави дарёи Кофарниҳонда, 15 сотиқ заминда дар хона кардагӣ, гирдиш забор қати маҳкам кардагӣ, ҳуҷҷатош тайёрай мега, нархиш 200,000 сомонӣ. касе харидор бошем бардури азиз, бо муомила мешава мега. ба мошинам иваз мекунам. бардури азиз агар ягон мошин дошта бошен, на марҳамат пешниҳод кунен, нархи дачаи фурӯшӣ 200,000 сомониш мега, арзон мекуна. чи хеле гуфтам бардури азиз, ба мошинам алиш мекуна.
марҳамат агар ягон мошин дошта бошен инам яккада занг бизанен 200 000 сомон мега нашод нархаш бо арзон мекна чӣ хеле гуфтам ана дачаи фурӯши шаҳри ваҳдат дараи ромида 15 сотиқ заминай заминаш калони хушуне ки бо ами лави дарёи кофарниҳон дайда асабо дором меша бовар ки бардурои азизам мегзарем ба сеюм эълони имрӯзаам лайкҳоро фаромӯш накарда бошен ва мошини навбатиро гӯш кунен беҳад мошинои хубам бардурои азиз мегири зиндагита пеш мебарида гурӯзавои дайво дамас будай соли баромадаш 2007 сӯзишвориш бензин газ кор мекардай абиё мотораш 1.3 литр коробкаш механик ана балонош навай бардурои азиз яксола ҳуҷҷат дора мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор доштай адрес бардуро шаҳри бохтарда қарор дора яъне ки пештараномаш қурғонтепа нархиш 28 000 сомонӣ мега бовар ки нархи зурайне ки шу фикр кунем бардурои азиз мошин мумкин шумо да ё мисол ягон бародаратонда дар кор боша нархша арзон гуфтесай 28 000 сомон арзон мешава агар ягон некс ё опели сидани мисол соз боша алиша мекна мега номерои телефонаш ҳаст бардурои азиз занг бизанен ё 28 000 сомон бихарен ё ягон некси ё опел қати мисол опели сидан қати алиш мекунен номерои телефонаш ҳаст бардурои азиз хай мисол бо занг зада маслиҳат мекунем бардурои азизам мегзарем ба чорум эълони имрӯза бо диққат ака гӯш кунен хонаи фиши бардурои азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ҷамоати абдулвосит қишлоқи ҳеловар 8 сотиқ заминаи дар хона қатъия калидораш кардагӣ кухни баня аловхона ҳоҷатхона чакдон доштаи гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза дора барои 5 дар хона фундамент падвал тайёр будай мисол бо барои 5 дар хона фундаменти падвал мисол рехтагӣ будай ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай дарахтои мевадиҳандаам доштай ову свечбега ҳастай қариби хона да мактаб масҷид медпункт магазин ҳамаи чӣ наздик будай хулоса нархш бардурои азизам ана нархи хонара 150 000 сомонӣ мега касе харидор бошем бо муомила дора бардурои азиз нархи зурайне ки пули урусишам дар бар экран навистагим 1 30 000 рубл номерои телефонаш имо ватсап дора бардурои азиз занг зада хонаи арзонаи шаҳри ваҳдат бихарен бисёри бардурои ғарибӣ хоҳиш карданд ки хонаи арзон аз ноҳияи файзобод шавад монед ина бардурои азиз як хонаи арзони дига мо дороӣ кардан чӣ хеле ки дар главни экран мондагӣ будам ҳамин сурата ҳамин мисол хонара бо диққат гӯш кунед хулоса хонаи десем бардурои азиз қарор дорад дар ноҳияи файзобод деҳаи сино наздикии лолагӣ 6 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ як падвалам доштай ову свеча овардан дар кор будай документ дора касе ҳамин хонара бихара бардурои азиз 300 метр шланги 20 падарка ина бардурои азиз касе ҳамин хонара мехара мисол на бо 300 метр шланги 20 падаркаш мекунам яка нархи хона бардурои азизам 90 000 сомонӣ касе харидор бошен бо муомила дора занг бизанем бигӯен ки номерои канали саудотиҷӣ гирифтам бардурои азиз шумо да арзон мекунам бачаё чабхия кофе талх абза ки ба фикрам ход бурдисай кофе набошая чои кабут абза тин мешава бардурои азиз як акада замини кредит ё хонаи кредит дар кӯриштагиай ай ноҳияи ёвон ё ноҳияи рӯдакӣ сотиқаш 8 ё 10 сотиқ боша бардурои азиз ҳозираш да пешакӣ 100 000 сомон метия мондагиша ҳар моҳ 10-12 000 сомони дига
ягон замин дошта бошен, мисол ё хона дошта бошен, сотиқаш 8-10 сотиқ боша бардуи азиз, ана ҳами яка пешакӣ 100,000 сомон мета, мондагиша ҳар моҳ 10-12,000 сомонӣ. маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бардурои азизам, хаста набошед. мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. бардурои азизам, хонаи десен қарор дора дар шаҳри ваҳдат қишлоқи Истиқлол да. шаҳри ваҳдат қишлоқи Истиқлол 6 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ будай. бардурои азиз, ремонташ коробка будай. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. ошхона, баня, ҳоҷатхона, анҷомхона доштай. беғарзи бардурои азиз 6 сотиқ бо 3 сотиқ замини дигара дора. метавонед ки мисол метавонед ки ҳамчун боғ истифода барен. нархиш беҳад арзоне ки срочни пул дар кори амиякада. нархиш 65,000 сомон. касе ки ай ваъдатем бардурои азиз, ина хонаи арзон мегири, бовар ки як камтар мисол ремонтш мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. хонаи хушрӯ будайне ки бардурои азизам, мегзарем ба 8 эълони имрӯза. бо диққат ами эълона гӯш кунед. хонаи қарор дора дар шаҳри бохтар, поёни вокзал, қишлоқи Биби Хуррам. ай вокзал 3 километр поён будай. гӯш кардӣ? ягон чӣ гӯш накардӣ? ай сар мегум гӯш кар. хонаи қарор дора дар шаҳри бохтар, поёни вокзал, қишлоқи Биби Хуррам. ай вокзали ами қирған 3 километр поён. синираи душанбе 6 сотиқ заминай 3 дар хона кардагӣ, кухни ҳамом дар дурунш будай. ремонташ ана паталокош фигура задагӣ будай. шпаклёвка кардагӣ. ду хонаш дар треза задагиай. овсвеч мега ҳастай. ариқи калона мегзара ба поёни хона. ҳуҷҷатҳои хона 100% будай. бардурои азиз, нархиш овозо гирифт. нархиш 250,000 сомон. арзон мешава мега. алиша мешава ба дукомната квартира дар шаҳри бохтар. ина бардурои азиз 250,000 сомон хона дар шаҳри бохтар ва ай вокзал поёнтар. дӯстони азизоле, дар ин видео квартирои арзон ҳам ҳастай. барои ҳамон то охири видеоро тамошо кунед. бардурои азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам, мошини Opel Vectra ҳастай. марҳамат гӯш кунед. мошини фурӯши Opel Vectra соли баромадаш 1991. сӯзишвориш ана бензин газ кор мекарда. абъём мотораш 1.6 простояй. коробкаш механик ана 5 скорса. 10 моҳи дига ҳуҷҷат доштай. мошин нахадуай. бардурои азиз, адрес шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ гуфтагиай. нархиш 13,000 сомонӣ охир шай. беҳуда занг назанед гуфтагиай соҳиби мошин. бардурои азиз, ана чӣ хеле гуфтам, Vectra 91 сол, ана нархи 13,000 сомон охири нархш будай дар ноҳияи Рӯдакӣ. беҳуда ғам натен мегада. хулоса бардурои азиз, мегзарем ба 10 эълони имрӯза. бо диққат ами эълона гӯш кунед. хонаи десем бардурои азиз қарор дора дар ноҳияи Данғара. бисёр вақт хоҳиш кардам ки аз ноҳияи Данғара хонаи арзонмон. ина бардурои азиз, касе ки мада подписатсия кардагиен, мисол лайк мемонен, подписатсия мекунен, ина видеои мара як рӯзпас тамошо мекунен. мисол ами видеои ма метавонед ки хонаи арзон бихарен да. не хона аз ноҳияи Данғарай. мисол бо аз ҷои шуморам як рӯз мепартам. барои ҳам каналда подписатсия кунед. хонаи десем бардурои азиз, қарор дора дар ноҳияи Данғара, деҳаи Сомон. 8 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, бания дар дурунш будай. овсвет мега ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%. нархш бардурои азизам 50,000 сомон. 50,000 сомон бардурои азиз дар ноҳияи Данғара будай. занг бизанем бардурои азиз. номерои телефонаш ҳастай. бигӯен ки номерои канали Сауду Тиҷа гирифтам, шумода арзон мекунам.
дӯстони азиз, яды бародар квартираи арзон гуфта буд дар шаҳри Турсунзода. Ина бардурои азиз, мисол аз ки ҷое ки квартира замин хона квартиратон дар кора комментарияда бинависед. Ман мисол комментариятона мехонам. Ман дар арзон рӯй мекунам, ман фақат каналда мемонам бардурои азиз. И квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, диям микрорайонишда. Як хонага квартира дар 8 этаж қарор дорад, 45 квадратный метр. Дом новостройка, квартира без ремонт, коробка гуфтагиай. Суби квартира бисёр маълумот додаги нест, фақат нависагие ки ана перегородка кардаги тайёрай. перегородка кардаги тайёр буда, яъне нархш бардурои азизам 125 000 сомон мега. Арзон мекна. Занг зада маслиҳат кине. хаста нашида бошӣ бардурои азиз, лайка фаромӯш накарда бошӣ. мегзарем ба эълони навбатӣ. И квартира десем бардурои азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештар аномаш Қурғонтепа. Як хонага квартира дар 1 метр қарор дорад, 40 квадратный метр. Домои пешина квартира без ремонт гуфтагия бардурои азиз. ана дастуратам худаш маълума мисол ремонт надошта. хулоса хай касе ҳами квартираро мегири, я ремонт мекунӣ, я кам тароботш мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. ана соби квартира маълумот додага ки як хонагаи фурӯшӣ дар райони Ламанос без ремонт буда бардурои азиз. Нархиш 106 000 сомон мега. 106 000 сомон. дӯстони азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед. агар кӯна нашида боша мисол видео ва метавонед ки занг бизанед. бо 2-3 моҳ пас занг назанед, уже фурӯхтагии квартира барои аммо барвақттар занг бизанед да хулоса. мухлисони азиз, подписчикои канали Бачаи Очкидор, яды комментария фасона мехонем, баъд хайрихиш мекунем ки чишмон дар кисаи. Шаҳзода нависае ки гил дар даруни тағора савдутиҷӣ да гап нест. Алика гӯш кунед чӣ мега. Алика нигоҳ кунед чӣ мега. Савдутиҷӣ очкиёт пластмастай ё оҳан. дӯстони азиз, Алика гӯш карден, Алира гӯш кунед. гуфтагие ки боши акаи очкидор, насиб кардагӣ боша хта хостгорӣ рӯӣ мекунем ки просто дар гап хун надорӣ. шояд ки розӣ кунӣ оташа. ака мега ки хостгорӣ рӯӣ мекунем. янгада охида янгада. мега ки оташа ак розӣ мекунида ба ин суханои ширинат. зинда боши Али. худованд нигаҳбонат боша. насиб куна туи да хабар ка ҳама каса мерем иштирок мекунем. мақсуд нависае ки акаи очкидор дар ютуб худа зур гап мезанӣ. ма дигароша гӯш намекунам. рома нависае ки Бачаи Очкидор, маълим мешидӣ то синфи 18-ра мехондам ба и гапҳои зурат. анаи подписчики дигари мо нависае ки гил дар болои треза реза касе савдутиҷӣ да подписатсия намекуна, қоша миҷаш биреза. подписчики дигари мо нависае ки эй Бачаи Очкидор, давлат ба сарат. 130 сола шава ин каналат. дуо кунем бардурои азиз. худованд нигаҳбонтон боша. бардурои азиз, не подписчик чӣ гуфтаи хайхтон бихонед, ма як чойхӯрӣ бурам. дӯстони азиз, бод навори хонаҳои фурӯшии имрӯза хайна настерене буд. бо комментариҳои фасони шуморо хондам. ака хонданӣ набудам, ки бисёри бародаро хоҳиш карданд ки ака бихон гуфтан. ман мардак боре бароям бародарое ки мисол мухлиси ҳам хеле комментариҳое ма бароям бародаро хондам. худованд нигаҳбонтон боша. ин буд навори ана хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки мошин, хона, дача, квартираи фурӯшӣ рӯй кардан ҳаракат кардам, барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд бародарои азиз. агар форатон ки видеои мара як рӯз пас мисол ё ҳар рӯз тамошо кунед, каналда подписатсия я дона лайки бепла биҷиқен. бародарои азиз, бугумтона то ана лайк подписатсия накунен, видеои ма шумо да намера. барои ҳамун як дона лайки бепла подписатсияро биҷиқен ва дар комментари ягон сухани хуб дошта бошен бинависен. ман насиб иншоалло дар видеои оянда агар настрени боша рекламатон мекунам. ва касе то охири видео рақатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездаро бинависен. хаяка.